Artist.com. Вақтҳои пеш ягон каса ино ки мегузашт, мегуфтанд, ки раҳматӣ инсони хуб буд, бисёр китобхон буд, намозхон буд, дасти ба хайр дод, бисёр инсони пок буд. Ҳам хеле мегуфтанд. Агар ҳозир дар замон ягон кас бимира, мега бечора доим в сети буд, ягон каса блок намемонд, ҳамара лайк мемонд, дар Инстаграм 800 000 подписчик дошт, дар ами интернет бисёр зур буд. Ҳозир хеле мегӯянд. Шуд? Шуд. Табрикоти шумо. Табрик накун. Ҷон, ҳамин қутия боз кунен, дар инҷа якчанд намуди чипс аст, чашиду маззаша гап занед. Чӣ хел маззадор аст? Чӣ доштӣ? Ака Таслим, ман намедонам. Ту гуфтӣ, ман чипс харидам ку. Ашриф ҷон, агар шумо чӣ хиёл карда, ки танҳо шумо шӯхӣ карда метавонед, ана шумода шӯхӣ. Не, ки ака Таслим, ман